ана бай бародарҷонои ман бо диққат тамошо кунед. бо мегӯям ки канали автодубай ба духтарако апашко несина ҳар рӯз камаш ба 2 та 3 та духтарако апашко мошин мебирам мефурӯшам бо 3 та 4 ташо мошин мехаранд. маҳрамат срочно дар фикри шумо ҳастем апаҷонои ман. сетша нигоҳ кунед бародаро, сета нигоҳ кунед охе зеби апашкои ман дорад. срочно фурӯхта мешавад бародарҷонои ман. варианти беҳтарин, нархи беҳтарин розӣ кардагам. ана мошини апашкои мо техпаспортдан номошон ҳаст. як обуначи мо я лекси нав гирифтам барои ҳамин мошинча яку фурӯхта истодам. 120,000 сом гуфта истода будам. гуфтем не яку барои духтарако сети духтараст арзонтар монем. розӣ кардем нархи беҳтарин ба инсофона нархати 99,000 сом ба. рестайлинг мотор 2.5 кондитсионерош як номерош подарка. солаш 2011 ҳуҷҷатош ҳама чӣ дорад бародаро. маҳрамат кунед барои бачакам бад нест. иминой сети сирра иминой барои духтарон несту. неки барои духтаро агар бигирам бо хел зебанда аст. бачакам мегиред, духтаракам мегиред, фарқ надорад. нархи беҳтарин кади барои подписчикои автодубай намошинча 99,000 нархи шоколад бародаро. бовар кунед диска балончош ҳам нав на панав аст мошин. бовар кунед бародарҷонои ман нигоҳ кунед ки просто ин нарх ба розӣ шудагӣ шумо ман худам ҳайрон. ина дидед бародаро кузофош хел тозаи мошина бовар дорам ки ҷошро мебардам. пленкачаи сафедам кашид тамом шот кича саб сафедак эскача мешад. дидед бародаро салон ҳозир мебинем. марҳамат ин салонаш хел аст. мошин 2.5 кондитсионер ях салони сиё эскай оригинал аст бародаро. ин ҳуҷҷатош ҳам аст. диска балонош ҳам нав аст бародаро. хуб бо чӣ дорад сидени лифт винко 2011 моҳи 96 пласт. дидед бародаро кожни рул мултирул пробегаш ҳам кам 146,000 хуб мил пробег доштааст. мониторчои андроид кади тарбедоша бинед чӣ хел салоноша бинед чӣ хел хушбахт аст бародаро. бай аст рости гапе бовар кунед мошинча беҳад мақбул шуд. чӣ хел аст бародарҷоно апаҷоно марҳамат. варианти беҳтарин нархи беҳтарин навинҷои кӯдакон тамошо кардестан подписчикчаои мо. хулас ба духтарако апашко ҳатман равон кунед. варианти беҳтарин кани бинед кани канали мо чанд та духтарако чанд та апашко тамошо мекунад. рафтем бай аст номерчоша бинед чиқоқ шуд. бародарҷонои ман шабатон бахайр бошад. марҳамат бо зиёдтаи дигар срочни мефурӯхтагӣ мошинчаи мо. срочни фурӯхта мешавад. Toyota Camry 2 комплектатсияи XL соли 2010 мотори 2.5. ин мошина бародаро аз худи хуҷанд ҳозир овардам бародаро. барои ҳамин срочни ина марҳамат кунед. ҳозир бинед успет кунед ки бо обратно хуҷанд баранд агар ки нафурӯшам. неки нархи беҳтарин ба розӣ кардагам боварӣ дорам ки мумкин ҳамин шаб яке савдо мешад. бародарое ки Camry 2 тозаи хушрӯи XL бо тембори 2.5 мепурсед ана ин вариант барои шумо. регионча 02. хуб сетаи сип-31 бародарҷонои ман. кузофош хушрӯ краскош хушрӯ аст. агар ки яка полировкаи чотка кунед агар бовар кунед бо гарени блеск ҳаҷдор бошад. ҳозирам бад нест. таи сета камкам хел ҷои чиш дорад. диска балонош дар ҳолати хуб. кузофош тоза бародаро без ключевой доступ дорад ё сарсоб нест бародаро. мошин бародарои ман калид пласт. кузофош бародарои на нигоҳ кунед чӣ хушбак аст. ин ҳамин қаҷош кор дорад неки як та бамперес ҳам қаҷош кор дорад. 125,000 сом истодагӣ дорам барои шумо срочни 118,000 ба розӣ кардем. боз мобия дорад ягон майда. биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, махлуқ кунед, гиред бародарои ман. варианти беҳтарин шанса аз даст натед. кожни салон салонош хушбак аст. дидед бародаро кожгош ягон ҷош камбуни надорад. кандагӣ дардагӣ не. сидени лифт винко 2010 занед бинед винко доша бародаро. хуб кожни рул мултирул акустикаи ҷибел обогрев сидени мебелошам бинед хушбак аст. чӣ хел аст бародарои ман ҳаст хейр дорум. срочни фурӯхта мешавад 200,000 мил пробег дорад. кожни рул мултирул гуфтем. круиз контрол ҳам хайна гуфтем. кондитсионерош ҳам кор мекунад. чӣ хел аст бародарҷонои ман марҳамат. фикротон ҳатман нависед. лайка фаромӯш накунед. бо канали автодубай теҷӣ бошед. аз канали мо мошина арзон дастрас мошинчаҳои беҳтарин метавонед пайдо кунед. варианти беҳтарин бародаро мошинча хушбак аст. срочни фурӯхта мешавад. марҳамат ҳам шабошабакӣ бошадам ябор биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, махлуқ кунед, гиред. бай аст. барои ман шабатон бахайр бошад. нигоҳ кунед ана ана Camry хати BMW калончак аст бародарои ман. мотори 3.5 кади бо вихлоп дорад бародарҷонои ман. яъне овозош баланд аст ки баъди Camry прастои Camry оддӣ нест бародарҷонои ман. ин Camry спортивни аст. варианти ана Camry 6 TRD мегӯям бародарҷоно. комплектатсияш мотори 3.5 Америка соли 2021 бардаро. нигоҳ кунед чиқадр сеп сиёҳ аст. ранги аспи сиёҳ баре. нархи бардаро 300,000 гуфта истодам барои шумо бародарҷонои ман. 300 не 270,000 сом розӣ кардем. срочни аз рӯи винкор як та крилош камтар задагӣ доштааст. ба хайр аст мегӯям. 7 моҳ 8 моҳ тренировка ҳуҷҷат дорад. искачоша бинед чӣ хушбак аст. балонош нав. кузофошам тозак аст. вагон як даст гаштагӣ даст бардаро. 2020 чанд моҳ ҳуҷҷатош 21 мегӯям. чӣ бошам бинед TRD мешавад. спойлерчоша бинед чӣ хушбак аст. аз хейр доро бардаро. марҳамат гулиштелчошам бинед. ду гулиштела мешавад нахе. ана салон ҳозир тамошо мекунем.
марҳамат бардору ҳолати салом азимам шум бесключовой доступ дар числи телевизион бо шумализатсия доштааст бардору дарошу аздин аст сидени лифт ана ҳолати салонаш бардар ҷоноиман дидед чӣ хушрояк аст ҳолати салонаш на ҳоласачои сурх дорад хуб сидени лифт кожни рул мултирул бардару боз чӣ дорад пробегаш ҳозир мебинем старт стоп се режим вождения бардару якбор заводит мекунем калиташ мешав хуб чӣ шагаб мезанем бардару ино заводӣ накунем овоз шанигу кунед бардару одназони климат монитор чо шанигу кунед ана дидед на трд менависад шилдик чо шанигу кунед бардару дидед подсветка китаи пробегаш чанд бошад ҳозир пробегаша мебинем 90 000 километр пробег доштааст бардарҷоно пробегаш кам аст бо винкода мондан винкода занед бинед нахудатон чӣ хел аст бардару ҳаст хел дору срочни фурӯхта мешавад 270 000 сом муомилат дорад овоза дидед бардару овози шадидед бардару ин газа ҷихраги нестам ки солбо овозиш баланди бад аст бардару майли барот ба овозиш намеқабр омад ки беҳад страшни аст бардару марҳамат кунед наҳамон бмв бошад мегӯям ки сартиен чӣ хел аст на бардарҷонои ман бай аст ҳама хеле номерчош падарка 1414 марҳамат кунед фикртон ҳастед лайка фаромӯш накунед бо канали автодубай таҷи бошед бардарҷоно боз мушкило арзон дар сар мушкило беҳтарин метавонед аз канали мо пайдо кунед ҷонои ман шабатон ба хайр бошад марҳамат тамошо кунед боз ятаи дигар Lexus GX 460 соли 2011 мошин бардаро ҳолати беҳтарин касид рошни фурӯхта мешавад 225 230 000 фиростода будам барои шумо бардарои ман 210 000 сом боз муомила дорад ҳуҷҷатош то охири сол камбудӣ надорад сеташ бардарҷоно хеле сурхи бардове аст свети хушрӯ аст бардаро нигоҳ кунед на мошинчаи зур аст 210 000 соли 2011 нархи беҳтарин бардарҷоно солҳои 2007 2008 кузуфҳои кӯнаша яхелча то 200 210 000 мегам нигоҳ кунед на салончошам тоза будааст американка аст винкода меонам занед бинед GX 460 мотори 8 цилиндра мешавад бардаро ҳозир салонро мебинем марҳамат бардаро ҳолати салон кожи салон салоношам чӣ хушрояк аст беҳад тоза гашта напанав аст шуча бардаро ҳолаташ идеален диска балоношнав бесключовой доступ сидени лифт памят сидени ҳам дорад бардаро винкод ин мошин бардарҷонои ман винкодаш кани хеле винкоди солаш ҳаст ё не боз мебинем бардаро ин винкодаш аст бо бардаро кожош дар ҳолати хуб аст бардаро хуб мошин винкодаш европа ме боз явозавидикне мошин бардарҷонои ман чӣ аст европа аст америка нест бо ман винкода гирифта километр аст дидед ҳолати салон бардарои ман хуб винкода нишон додем боз занед бинед ки не америка гуфта истодам читокош бардаро километр аст боз аз техпаспорт бардаро занед бинед ябор хулас нархи беҳтарин кади на ҳолати салонош тоза хушрояк пробегаш бошад агар нигоҳ кунед чанд аст пробегаш 194 000 километр ошибка умуман надорад мебелни рул мультирул кожни рул пневмоподвеска обогрев вентиляция режимош ҳамаш ҳаст бардар ҳолаташ хуб наваратошам чӯрак аст чӣ хел аст бардарҷонои ман марҳамат фикротон ҳатман насед лайка фаромӯш накунед бо канали автодубай таҷи бошед аз канали мо мошинои арзон дастрас мошинои беҳтарин метавонед пайдо кунед бай аст ташаккури зиёд барҷоно марҳамат тамошо кунед GX 470 бале бардар GX 470 срочна 130 000 сом соли 2007 ҳуҷҷат дорад тонировка 50% доштаастам хайрдоро бошед марҳамат кунед на 0300 номерчошам бардаро мошинча баъд аст ки салонаш камкамаки кор дорад кожош бардарҷонои ман вастанид кардан дар кор аст ё кожоша замена кардан дар кор аст заридагиро нишон мекунам кузуфош тоза 8 цилиндра GX 470 мошина америка соли 2007 винкода меонам занед бинед бардаро ягон чӣ кор надорад кузуфош салонро мебинем 4 диска балонаш нав ҳолати салон кожни салон на салонро нигоҳ кунед мебелни салон салонуш хушрояк аст ки баъд нест ин тарафаш ахиб аст инаи пешаш кор дорад бардар ина дута сидениш бардаро анча кожаш хела кожаш безеб шудагӣ нархи камбудӣ дорад ина 2007 аст винкода занед бинед ҳатман карин чӣ гап аст сидени лифт памят сиден акустикаш марки левинсон американка мошин хатон накунед бензин ина газам доштааст газам доштааст пробегиша мебинем кани чанда гаштаги аст бардаро пробегаш 300 000 бале 302 000 километр не мил инақа пробег дорад ҳолати салонаш марҳамат бардаро обогрев сидени пневмоподвеска монитор лабовояш трешин надоштааст ки инақа ҳолат дорад срочни бай аст чӣ хел аст бардарҷонои ман марҳамат фикртон ҳатман насед лайка фаромӯш накунед бо канали автодубай таҷи бошед аз канали мо мошинои арзон дастрас мошинои беҳтарин
метавонед пайдо кунед. Ташаккур зиёд. Баржонои ман, шабатон бахайр бошад. Марҳамат тамошо кунед дар канали Автодубай ТЖ. Боз нархҳои шабона срочни успет кунед. Lexus RX 350 соли 2015 рестайлинг нархи беҳтарин кати. Сабаби фурӯхтанашон медонед чи аст бардарҷонои ман? Аз канали ман якта Camry 3.9 гирифтагиранд, залогша додагиам мегӯянд. Ҳамин машина срочни фурӯхта бояд пул шатиям. Барои ин бардарҷонои ман 190-195 харибтаги 200 гуфта истода гудам. Гуфтем акаҷон срочни бошад нархи арзон мунем. Муҳика кунам гуфтам не. Касе гирад худаш муҳика мекунад, нарх арзон кунед. 177 сом розӣ кардем. Охирин нархи бо хай худатон бед суҳбат кунед, савдо кунед, гиред нархи беҳтарин. 177 соли 2015 нарха нигоҳ кунед бардарои ман. Срочни фурӯхта мешавад мошин дуведе американка. Пешош X кадаги сеташ 30 бардаро ям муҳика талаб дорад, тамом. Ям муҳика чи хушрӯ мекунед, тамом бардаро. Диска балмошон бар ҳолати хуб, ҳолаташ беҳтарин. Camry 6.9 бардаро аз канали мо харидем. Барои ҳамин машинаҳо бояд срочни фурӯшам бардаро. Марҳамат. Салони сиёҳ бо салончошам хушрӯх аст на. Кондитсионерош як машина бинго гуфтед бардарои ман. Эхе тайёр када барои фурӯш чи кадаги нестанда. Просто биён срочни фурӯшам бояд плашерем кунам, тамом. Сидени лифт, памят сидени 2015 гуфтан 1404 дафтардараш мумкин документош 15 бошад. Хайр неки рестани. Ба кабинет бардаро бака полни бак бензинош падарка бардарҷонои ман мегиред меред. Пробега чанд бошад? 83000 пробег доштасе. Пробеги беҳад кам бардаро. Салонош хушрӯҳ аст на. Утилизация дорад, тренировка ҳоҷатош чанд рӯз дигар мондагӣ. Мошин дуведе абазгир сидени вентиляция сидени кондитсионерчош як салончош бардарҷонои ман идеални аст. Марҳамат успет кунед бардарҷонои ман, ин хел нарху наво редка мешавад. Чӣ хел аст на бардарҷонои ман, марҳамат кунед. Срочни фурӯхта мешавад, нархҳои беҳтарин кунед. Бай аст. 2014 чанд моҳ буд ки бердараш техпаспорташ 2015 аст. Хайрдоро успет кунед, нархи беҳтарин нархҳои шабона дар канали Автодубай ТЖ. Ба канали мо обуна шуд, аз машинаҳои навбатиён бехабар намонед бардарҷонои ман. боварӣ дорам аз канали мо машинаҳои арзон дастрас, машинаҳои ба таби дихлатонро боварӣ дорам, ҳатман пайдо мекунед. Якта GX овардан узи нархи шабона кати, якта дига Camry 5 бардарҷоно перекиткаи чӣ доред. Бо ахуҷан якта дига чӣ омадагӣ бардарҷоно. Ҳоли ҳамаша хушрӯҳ када мебинем, интизор шуд. Бардарҷонои ман, шабатон хуш бошад, марҳамат. Боз дар канали Автодубай ТЖ нархҳои шабона. Хуб, Toyota Camry 5 бардарои ман соли 2015 японка вагони растамошка утилизация дорад, мотори 2.9 гибрид, японка перекидка бардарҷоно. 165000 сом нарх гуфтесода. Ин машина бардаро 170-75. Ана мурдагишта 165 боло савдо мешавад. Ин машинчаи бардарҷонои ман срочни 159000 сом розӣ кардам. Бе савдо охирин нарх бардар. Вагони растамошка нав ҳамин рӯз ба фикрам кардагам утилизация кардӣ. Тамом. Мошин гаштагӣ нестум ман бардаро, ҳолаташ беҳтарин, нав мотораш кор кард, гибридҳои 100%. Ана пробегаш беҳад кам 45000 км пробег кардид аст. Бардарои ман, марҳамат, срочни фурӯхта мешавад. Харидоро успет кунед. Диска балмош дар ҳолати хуб, кузов фош тоза, ақибошам ягон чӣ кор надорад бардаро, комплектатсияшам бисёр хушрӯ аст. Кожни салон, сидениҳо ҳар ду тараф лифт дорад бардаро. Ҳозир мебинем светли салон аст. На. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯ аст, на. Кожни салон, светли салон, кожаҳош салонош дар ҳолати бисёр хуб. Бесключовой доступ, сидени лифт, кожни рул, мультирул, 45000 км пробег кати торпедачош мебинем чӣ хушрӯ аст. Кожаҳошам бисёр дар ҳолати хуб аст бардаро. Беспроводной зарядка ҳам дорад, на кор мекунад тамаш бардарҷоно. Дидед на, абагвер сидени ҳам дорад. Хайрдоро марҳамат кунед, на срочни фурӯхта мешавад. Успет кунед, монитор, задни камера, кожни рул, мультирул ҳама чиз дорад бардарҷоно. Чӣ хел аст бардарҷоно? Нархи беҳтарин аст. Ҳама хеле арзанда аст ё не? Фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед. Бо канали Автодубай ТЖ бошед. Аз канали мо машинаҳои арзон дастрас, машинаҳои беҳтарин метавонед пайдо кунед. На бай аст. Ташаккури зиёд бардаро. Лайка фаромӯш накунед. Обунашнаро фаромӯш накунед. Барҷонои ман, тамошо кунед ана. Бахши севума сар кардем бардаро. Якта дута сета, якта дига аз Хуҷан Усмонако чӣ вардаган Camry 2 вардаги бардаро зиваям мебинем муҳика кардесаман. Машинаҳои арзон, нархҳои шабона кати бардарҷоно, нархҳои шабона. Lexus RX 350 2015 сол рестайлинг срочни бардарҷонои ман 177000 сом мемонем. Идеални, ҳолаташ идеални, беҳад хушрӯҳ аст бардарҷонои ман. Аз канали мо якта дига мошин Camry 6 харидам, барои ҳамин ҳозир мошина бояд срочни фурӯшам бардаро. Успет кунед шумо просто. Lexus GX 460 бардарҷонои ман, нигоҳ кунед сетшам чӣ хушрӯ. Инам нархи беҳтарин кати мемонем бардаро, интизор шед. Ана инаш бошад агар Toyota Camry 5 2.9 японка гибрид. Нигоҳ кунед бардаро, инам ҳолаташ беҳтарин аст. Camry 2 XL доштам ба фикрам озин мойка ба. Ана ин Camry ше дорем бардарҷонои ман, наздик када шумо нишон кам XL дафидед. Camry 2 XL бардаро аз худи Хуҷанд овардам. Ин бародари мо соҳиби валчок бардаро.
банани 22-33 аст ка акамон овардаган аст худи хуҷанд ҳозир вай мебонем. Хулас бародарҷоно видеои пурашона интизор бошед. Нархҳои беҳтарин ки бардаро ин соат 11 шуд. Ина ин мошинчоя ки бардаро ин сёмка мекунем чӣ кунем дигар. Мардум бояд мошиншона фурӯшанд. Ина кадом ина камри баскам 1 соат иҷрат карда ё ужинкни рафта гирдем. Ҳамашон бар не омода иҷрат карда гирд. Инам ҳозир омад аз худи центр бардаро. Хулас дигар бардарҷонои ман видеои пурашона интизор бошед. Нархҳои беҳтарин ки дар канали Ҳафта Дубай ТЖ. Боз шумо бардарҷонои ман чӣ мошин мехоҳед? Комментарий нависед бардаро. Мо ҳаракат мекунем мошини хусоси шумо нархи арзон дастрас нархи беҳтарин кати барои шумо бардарҷонои ман реклама кунем. Ман ҳамҷа комментарий бо подписчикам мебинам ки чӣ мошин ма талабот бисёр аст. Ҳам талабот ба нигоҳ карда бо мардум мошинашона мебирам барои реклама кардан. Чӣ гуфтед на? Ҳама тамошоби хуш бардарҷонои ман бо канали Ҳафта Дубай ТЖ бошед. Бай аст бардарҷонои ман. Бардарҷонои ман срочна BMW F10 Корея соли 2015 139,000 сомон. Срочни фурӯхта мешавад. Марҳамат успед кунед бардаро. Рестайлинг аст. Тоза 2015 биркои дарашам 2015 аст. Ана кайсаш як ташкам тарак зарф шудагида сенха камли дорад. Нигоҳ кунед. Ҳолата хушрак аст, бад нест. Тонировка надорад, хай ҳуҷҷатам бардаро камта. Ҳуҷҷатам чанд рӯз дигар мондагида аст, надорад пашти. Утилизатсия доштааст. Дискачои хушру баломош ҷаровати хуб, кузуфош бардарҷоно тозак аст. Кузуфош ягон ҷош кор надорад бардаро. Марҳамат дахилошам нигоҳ кунед. BMW F10 528 i бардарҷонои ман мошинча бензини аст. Дизел не бензин. Хайрдоро марҳамат кунед, нархи беҳтарин 139,000 соли 2015 Корея аст. Боз муомила дорад агон майда дигар без ключовой доступ ба хибош климат контрол, обогрев сидени, кожаи салон, кожааш дар ҳолати хуб, чторкачош ҳам дастна, ранги М5 барин. Дидед бардаро, без ключовой доступ, сидени лифт, памят сидени, бардараш 2015 бардаро, кожааш дар ҳолати хуб гуфтем, штокчош бардарои ман нахел леди 196,000 километр пробег доштааст. Рулаш бардаро ранги рули лакчари барин дастна. Кожни рул, мультирул, монитор, проекция, обогрев сидени, се режим дорад, 4 режим вождения дорад. Ҳолати салонаш. Салончош хушрак аст бардаро. Харидоро марҳамат кунед, срочни фурӯхта шуд, нархи беҳтарин барои подписчикои Ҳафта Дубай ТЖ. Чӣ аст бардарҷонои ман, марҳамат фикратон ҳатман насед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Ҳафта Дубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинаҳо арзон дастрас мошинаҳои беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай. Ташаккури зиёд.